Раҳим Продакшн. Мадака гуфтем ки ман ҳам хеле чизоро нағз намебинам. Сари одам мешад гаштам ами дунё дунё. Ҳа, чон кардӣ занакҷон? Ҳама дуруст ми? Ҳа, на. Ҳа, чиз кира гашти инҷа ва? Ҳеч не, ами гуфтем ки бирам аму як кор беру беру. О, занак, ту мана карон рӯз шарманда мегӯ, байни эсми мардум буд, ту мана чиз карози обрӯи нодобру фуромадост. Ту обрӯ мана апатало по базадӣ. Мардак, мада ҳамин чиё, ҳамин чиё маъқул не охи. Ҳа, маъқул ҳаст нест ту нав арӯз. Як ҳафта шудааст оли. Е? Не, не. Соати расон нуним ба мехези, мардум чиз мегӯн инҷа деҳа. Э, мана обрӯ мана апатало по базадӣ. Е, аз сарат монад ҳамин кору борад, мана дилама гирифта арӯси як ҳафтина аллакай шарманда. Ман кор ба рафти, ама ман худат медонӣ, шарманда накунда, кун шарманда кардем, да кун рафт. Е, нами занак ҳеҷ чиз намешад, да намешад, гуфтиам, ман гуфта на як чӣ шудиам, дарам пас барова. Та омаданша савол меним кардам. Нафаси узо барамакай қафои коршам рафт кордай куҷо мебинам ман чӣ кор дорам. Э, ҳамура биқапма ҳаму одама. Ҳозиҷа аввал ма бояд ин занака бибинам, чунки хабарро ҳамара мада ҳами додагиаш. Ҳози ман дарша так так кунам. Ҳози хола. Кияй? Салом алейкум хола. Омадӣ? Холаҷон созен? Созен тинҷи, коракотон хуб аст? Омадӣ? О, ҳаму хабар дода будем ку мо ҳамуро хостем омадем бубарем ку. Даниёш омада биген? Мара гӯш кун, бо айнои ма ягон чӣ гап назанӣ. Ма айнои шумо, ман шуморо наидам намедонам. Наидам намедонам. Ина гӯш кун, одами хуб боша, ои даҳандари мара би, ман иса ҳай мекунам, вай ус мегардам. Ноодам, ноодам бача будам. Барша, барша 2 сол хизмат. 2 сол азобш метум. Азобш бутам. Азобш метум, о. Ҳаёта бифаҳма, кати и ғам теш, фаҳмиди? Одамш мекунам, одам. Гӯш кун, инами хонаро дидасти? Эй, ана у чапарак дора? Анами хона, боз ман бачама файрод мекунам, фаҳмидӣ? Майли, майли. Ҳамраҳ мера то уҷа. Бачатуна файрод кунӣ? Нарғулҷон? Нарғул. Исми бачам? Файрод ку бачатуна. Биё бачам. Биё якат кати бира. Гӯш кун мара. Хеле додарҷон, сози тинҷи? Гӯш кун мара. И акат, ту кор нагӣ корода. Ина мебарата ҳам хонаша нишон метия, хони қошай ку. Хони ҳавая нишон те, фаҳмидӣ? Хони ҳавая нишон те, бо и худаш медонӣ чикор кунад. Бидави хай. Раҳмат, и хубиёта фаромӯш намекунӣ. Биё ку. Бо вай накун, ман нигоҳ мекунам, мекушам. Ман шарманда шудиам аз дасти ин занак. Ҳамин кор ба бурафта, ҳамин азоби ҳамина набинам, шармандагӣ да кун. Ин чӣ хел мешад? Ман ҳеҷ чиз нафаҳмидам. Ин занак, не, ин як бало офати ҷон. Е, ман ҳамин модарам гирифта оварда, ҳамин арӯз ман ба дода. Худаш ҳеҷ аблава, аблава омадааст. Ҳеҷ аблава омадааст. Биё ман ҳаминҷоро камтар бурам. Мана камани тея, лонкаи бӯи тея, дар балкон шиштагиям, пложна, пложна, пложна. Бо чӣ хали буд? Рафтем, рафтем. Нархулҷон, иҷа биё. Ман ина ин шоколад бигӣ. Почара дидӣ, дар сараш мекашем, мегирем дуруи мошин. Фаҳмидӣ? Ҳар хушрӯ. Резки. Резки, о, биё иҷа. Биё, биё. Ҳо, ҳо, ҳо. Хола? Эй хола ҷон зинда бошӣ. Рафтем қапидемша бовар ки дар дуруи қопча. Дар дуруи қопча дохтемша. Я азоби азобиш метем ку? Э бача чокади. Қапидемша охи? Қапидемша о. Мара набинам. Дари ҳамсоягӣ нито мешавада? Медонам, медонам. Вой хуби ихта фаромӯш намекунӣ. Ку чико канед? Ма ура қапидам. Азобиш бутен ки бифаҳма ки ҳамсоя чия бад ҳа. Албатта, бо ма ура ку? Ҳоли сурат гирифтагим ҳоли аҳвол ша бор биби. Ку да чи аҳволай бинам. Бинам ша да чи аҳволай. Ина, ина я бор бибинаш. Чокади хола ҷон? Ай сартон мона як. Чӣ ба? Қапидантон не. Чико карден шумо? Чокадин. Охи ҳамин бача нишон дод, ман рафтам қапидам ша. Қапидим, бурдимш. Сарат мона кати девонагит. Охи ма тура гуфтам раҳа нишон де, нагуфтам ки одама нишон де дар сари дила далови. Чӣ мезанӣ? Ки мо кира қапидем агане? Охи и қош нест. Ҷо вазмиш. Охи мара шарманда кард. Охи кияй ба и? И кия? И зани қоша. Э, шӯхит кардам то ба дарам қар мекунам. Э, бачама, туй дорам, шу мекунам. Не, бешӯхӣ ки туй дорам. Ҳафтаи дигар шу мекунам. Туй биё. Мара нигоҳ кун. Ҳамин либосот кати ё арӯсӣ мепӯшам? Чӣ арӯсӣ мепӯшам? Овардан тавхи? О, фасон. Дар куҷо шу кардасти? Дар Дашанбе. Чӣ? Дашанбе да. Дафша кати шу кунӣ. Дашанбе не, душанбе. Сешанбе? Душанбе. Хай шумо душанбе мегӯя, мо Дашанбе. Хай Дашанбе бошад, дар ҳамин қишлоқ шу мекардӣ. Хай охи душмаро маъқул карда. Лекин биё то обязательно дугончик. Свидетели ма охи чӣ? Чӣ? Охи ма беғазай, ту дигар ягон дугона надорам, ҳамаш ҷура. Ҳамаш бачаояй гу? Ҳо, ҳамаш бача. Хай дугонҷон, ма бирам ҳам Майла, хая? Маям кор дорум, бирам. Э, бача. Э, ай ҳами гапҳот намондӣ. Биё, биё, бизанем бачаҳо, бизанем. Э, Хошҷон, молодец, молодец. Ахир гирифтан та. Худо шуморо насиб кунад, Худо акморо хушбахт кунад, шуморо ҳам хел ранги мо хурсандия насиб кунад. Омин, омин. Ҷура хай ягон камбудӣ буд, ягон вай буд, хай даи даводави туй, бахшиши зиёд, ака Раимҷон, бачаҳо хуш омада як бор дига, ягон камбудӣ бошад, даи даводаву туй талтоз, мебахшед. Хилош мешавад, хилош проблема нест, Қурбонҷон. Худо моро ҳам ака хушбахт карда, иншоаллоҳ аллахе мо соҳиби ду сар шиш, сари шумо ҳам ду та шава. Ахир гирифтан та Қурбонҷон. Хай бидай одаме ки маро бигира. Хай майли пеша рафтан я чиза гума хай мо дӯстем бародарем. Гапи бара тамоман хато нафаҳмид. Ҳамин дигарам ягон бо сидан я. Не, аки сидан не ҷои хатогиам надора ҷура. Аки медонӣ ки хонаи мо хеле вайда сахтан, мо дидана хеле гап нест. Мақсад ҳамиҳо. Баъд ма медонӣ чӣ? Ана арӯса дар сараш ҳамон фатара мепӯшад, бо ягон чӣ партоем ки паранҷие ки пеша маҳкам рӯшан мардум набинанд. Ма дилм бадраш ки баъд мо ки ҳоли рост шагу ман надидам арӯса. Ҳамин модар ва гуфтум очаҷон ту бимаъқулай, ма да маъқул. Тамом. Хай тамом, агар е вақта намегирем, бара кору бора би. Ҳазор раҳмат. Бо баҳ наша шер. Э моро дӯстом шере, моам шере. Сиёсата саф. Ҳамин қошо маълум ки шер мухе, ха шерка. Рафтем. Хуш омаде, э ҷуро, хуш омаде, хуш омаде. Асалҷон. Асала ки ма диҷуши. Салом. Э, э бача, э ай бе, э бруй райсали шарманда, ин тоқиша биё. Изона мекаш тоқи арӯса мегири. Шарманда, ай бай, ман гӯш кун. Хитайта левин каде буда пешма кепкара мо брай кунам. Шарманда меҳмони гуфта изона мекаши хонаи хои мо. Э бача, мара гӯш кун. Чира гӯш кунам бо? Изона мекаши. Хитай левин каде ҷа? Охи я минут мара гӯш куне. Чира гӯш кунам бо? Айда шармандагита, а шармандагита гӯш кун. Як бо як қилиқи дига ҳам дорӣ. Шумо як бор мара гӯш мекунед? Ина гӯш кадестам, гӯш кадестам, ҳа. Шумо медонед ма киям? Ки? Ма? Ҳамун келини хушкардаи очаи шумо. Чӣ?